шумо банд ҳастед? марҳамат, тариқ нишин. чӣ шуд, рангу рӯят паридааст? явуз. явуз? хайр? яъне вай чӣ? бачаҳо аз зӯтаи кор набаромаданд. явуз гурехтааст. гурехтааст? чӣ тавр вай мегурехтааст? чӣ тавр раҳо ёфтааст аз ин қадар одам? о худо, худоё, чӣ тавр аз он одам халос шавем? меёбем ӯро. охир ӯ ҷовидона нест ку? ана ба ин ман боварӣ надорам. гӯш кун, тариқ. мулоқоте ки фардо барпо мешавад ниҳоят муҳим аст. ӯ набояд ба мо халал расонад. мо амниятамонро пурзур кардем. вай моро пайдо карда наметавонад. касе дарак наёфта мо ин масъаларо ҳал мекунем. умедворам ки ҳамин тавр мешавад. аз тарафи шимол ҳамла карда мувофиқ аст, чунки онҷо ҳамагӣ 3 нафаранд. ин бениҳоят бинои калон аст. дар берун 5 нафар. дар дарун намедонем ки чанд нафаранд. аз тарафи пушти бино ҳам одамони зиёданд. агар драган гурезад, шояд аз пушт гурезад. барои он ки вай нагурезад, мо бояд фикри пушти биноро ҳам кунем. агар як нафарамон аз пушт мерафт, хеле хуб мешуд. шикорчӣ ҳал мекунад. бале, қомандон. инро шикорчӣ ҳал мекунад. намедонам, қомандон. ӯ аз удаш мебаромада бошад, вале яқин аст моро танҳо намегузорад. то охири умраш дар бари мо буда бар зидди душман ҷангид. ҳоло ҳам моро тарк нахоҳад кард. бо гунжа нишон гирифта ҳамаро як қир мекард. вай ҷои мувофиқ намеҷуст. ҳатто бо чашми пӯшида мепаронд. ёдатон аст, як замон ҳамаамонро баста буданд. ба ӯ тапонча доданд. чашмонаш баста буд, қомандон. чизеро намедид, қомандон. аммо мо наметарсидем, чунки медонистем ки ӯ шикорчӣ аст. ҳамин тавр не наваскар? бале, қомандон. چی گپ شد؟
او انا اون ستیل رنگ را دیدی؟ پرون که بالای دوستانت ریزد. салому алейкум дӯстони азиз, хушхабар ба ҳама дӯстдорони видеороликҳои ҷолиби ютуб. имрӯз ман ба шумо яке аз беҳтарин каналҳоро дар ютуб бо номи студия м пешниҳод мекунам ки дар он канал шумо метавонед беҳтарин филми клипҳо, сурудҳои форам ва ҳама наворҳои хусусиятонро дастрас намоед. силка барои гузариш дар таги видео. ҳатман обуна шавед. боварӣ дорам ки ба ҳамаи шумо писанд меояд.